Келин, писарам аз Русия пул фиристодааст, зуд рафта гирифта биёед. Диси, буваҷон. Соня, как всегда, аҷоб хушрӯ буду. Ҳам ту даромда равам, ҳамаш ҳамихе нигоҳ кард, ман ба ҳайко. Уже ачмаш маълум буде, ҳамаш ревновать кардик. Топ када. Хай меша. Ту ман ба имрӯз аҳамият медиҳӣ? Ман всё-таки меҳмон де, уш кун бошад, аҳамият меқилам ман ба. Ҳа, гӯш кун, аҳамият гуфтӣ, якта гапам ҳайда тува. Ҳамин ман шояд мама вообще аҳамият наметиҳам. Мӯма краска када, хушрӯ када мегардам, аҳамият наметиҳам. Миҷома нарашини кадаги, аҳамият наметиҳам. Қошома чиндаги, аҳамият наметиҳам. Чо кунам ин ба, маслиҳат темам ба? Якта кора. Зе кор? Кори зӯр. Калита мегирӣ, нӯкаш борик бошад, мошини шавҳарата аз сараш ҳами ка метарошӣ. Ҳамахе аҳамият медиҳад, ки эхе меҳрубон ҳамрата ту ҳаётат ба надидӣ. Масалан, ист. Якта бинт, спирт, йод ё зелёнка гиром мемонӣ. Ин барои зе ки? Барои агар сахт аҳамият дода монанд ва чизо такрор мешавад. Майлаш, майлаш, мекунам. Дорухонаи Ёсин М хоҳони саломатии шумо.